Барас, падару модарро эҳтиром кун, дуоша бигир. Рӯзе мераванд, валлоҳи қоматат мешиканад, хонат бенур мешавад, торик мешавад зиндагит. Хеле ҳаёт дигаргун тағйир меёбад, бесарпӯша мемонӣ. Боварам нест, падар, рафтиву хомӯш шудӣ, тарки мо кардиву бо хок ҳамоғӯш шудӣ. Хонаро нур агар буд, зи рухсори ту буд. Ай чароғи дили ман, аз чӣ ту хомӯш шудӣ? Баҳор омад, наёмад бӯи модар, шудам пазмони чашму рӯи модар. Намеарзад ҳазорон навдаи гул ба як тори сафеди мӯи модар. Бародари бузургвор, ба қадраш бурас, ки намеёбиш. Валлоҳи қасам, да орзу мисли ман бар ин месӯзӣ, мехоҳӣ, ки як бор пайдош кунӣ, ай падарҷон бугӯй, дигар намеёбиш. Мехоҳӣ ҷои танҳоӣ бошӣ, як фарёд кунӣ, то инки даруни синат холӣ шавад, чун инҷо ҳам пайдо намекунӣ. Бародари азизу бузургвор, ба қадри падару модар бурас. Бародари азизу бузургвор, ба қадри бародар бурас, ба қадри ёру дӯст бурас. Охир ҷудо мешавӣ. Чӣ навъе ки имрӯз аз Рамазон ҷудо шуда истодаӣ, рӯзе аз ин азизҳо ҷудо мешавӣ. Агар ту наравӣ, ҳатман онҳо аз ту мераванд ва ҷудо мешаванд. Як умр аз ин бепарвогӣ ва беэҳтиромӣ месӯзонанд тура. Як умр аз фироқ, аз доғшу месӯзӣ, бародари азизу бузургвор. Ва охир Ҷабраил алайҳиссалом гуфтанд: واعمل ما شئت فإنك مجزی به. عمل کن، هر کاری میخواهی، برادری عزیز، بکن. ایرا فراموش نکن که آخر از این کردار جزا میبینی. اگر عملی خوب باشه، با سر بلند، با آبرو، با عزت و با حرمت نزد پروردگار میروی.